Бо салом ба бинандагони меҳрубони Радиои Озодӣ. Фурсати нашри навбатии сархати рӯйдодҳост. Имрӯз 23 июн аз он мегӯем, ки ҳукумати Толибони Афғонистон барои наҷоти қурбониҳои заминларзаи мудҳиши ахир кӯмак хостааст. Гирифтани патент миёни муҳоҷирони корӣ дар Русия бештар шудааст. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, рӯзноманигор ва блогери тоҷик, мегӯяд, ӯро таҳдид карданд ва баъди 10 солаҳои саргардонӣ ду ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик бо кӯмаки як соҳибкор соҳиби хона шуданд. Раҳбари олии ҳукумати Толибони Афғонистон Ҳайбатулло Охундзода аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват кард, ки барои наҷоти қурбониҳои заминларзаи 22 июн, ки ҳаёти камаш 1000 нафарро аз байн бурдааст, кӯмакҳои худро дареғ надорад. Хабаргузориҳои маҳаллӣ аз нақли Муҳаммад Амин Ҳузайфа, раҳбари раёсати фарҳанг ва иттилооти маъмурияти Толибон дар вилояти Пактикои Афғонистон оварданд, ки заминҷунбӣ соатҳои барвақти 22 июн ба вуқӯъ пайваста, ҳаёти дасти кам 1000 нафарро аз байн бурд. Хабаргузории Бохтар, ки зери назорати ҳукумати Толибон аст, аз қавли Охундзода овардааст, эҳтимол шумораи қурбониҳо бештар бошад. Ӯ гуфтааст, ки садҳо манзилу бинои маъмурӣ вайрон шудааст. Ин фоҷиа ҳукумати Толибонро, ки бо сиёсаташ дар нисбати занону духтарон дар инзиво қарор додааст, бо чолиш рӯбарӯ мекунад. Толибон моҳи августи соли 2021 сари қудрат омада, аз он вақт ба ин тараф бо буҳрони ҷиддии башарӣ мувоҷеҳ мебошанд. Дар ҳамин ҳол Амрико мегӯяд, мизони кӯмакҳои ин кишвар ба Тоҷикистон дар давраи пандемияи 2 соли гузашта ба 14 миллион доллар наздик шудааст. Питер Райли, мудири намояндагии ЮСАИД дар Тоҷикистон, дар як изҳороташ гуфт, бастаи охирини кӯмакҳо дар ҳаҷми 1,5 миллион доллар барои дастгирии талошҳои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон ҷудо мегардад. Райли афзудааст, кӯмакҳои 2 соли охир бар асоси як барномаи президенти Амрико Ҷо Байден тақдим шуда, барои осон кардани паёмадҳои пандемияи COVID-19 ҳам дар соҳаи тандурустӣ ва ҳам иқтисодии Тоҷикистон равона шуданд. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, рӯзноманигор ва блогери тоҷик, мегӯяд, ба ӯ таҳдид карданд, ки хомӯш бошад, вагарна баъди Далери Эмомалӣ навбати ӯ мешавад. Пирмуҳаммадзода дар ин бора дирӯз дар як навори видеоӣ дар саҳифаи ютубиаш нақл кард, аммо дақиқан нагуфт, ки таҳдид аз тарафи кӣ ва ё кадом ниҳод сурат гирифтааст. Вале ин рӯзноманигор мегӯяд, ҳар кореро, ки то имрӯз анҷом додааст, барои ислоҳи камбудиҳои ҷомеа будааст. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, ки чанд соли охир бо таксиронӣ рӯз мегузаронад, 2 соли пеш ва баъди он маъруф шуд, ки дар як муроҷиатномаи видеоӣ аз бекорӣ дар Тоҷикистон, таъини ҷаримаҳои ҳангуфт нисбати ронандаҳо ва бетаваҷҷӯҳии мақомот ба сарнавишти мардум нигаронӣ карда буд. Ӯ ҳафтаи гузашта дар суҳбат бо Радиои Озодӣ инчунин боздошти рӯзноманигорон Далери Эмомалӣ ва Абдулло Ғурбатиро ғайриқобили қабул номид. Дар 5 моҳи соли ҷорӣ дар Русия гирифтани патент ва иҷозати корӣ миёни муҳоҷирон афзоиш ёфтааст. Тибқи омори Вазорати корҳои дохилии Русия, дар ин муддат беш аз 845 ҳазор патент ва 35 ҳазор иҷозаи корӣ дода шудааст. Зимнан Вазорати тандурустии Русия эълон кард, ки муҳлати эътибори санади ташхис оиди надоштани сирояти ВИЧро барои шаҳрвандони хориҷӣ то як сол дароз намуд. Қаблан ин муҳлат ҳамагӣ 3 моҳ буд. Маълумотнома оиди гирифтор набудан ба бемории ВИЧ аз муҳоҷирони меҳнатӣ ҳангоми дарёфти иҷозаи иқомати муваққатӣ, иҷозати иқомат ва патенти корӣ талаб карда мешавад. Агар шаҳрванди хориҷӣ сари вақт аз ташхис нагузашта бошад ва ба мақомоти давлатӣ маълумотномаро дар ин бора пешниҳод накунад, наметавонад дар Русия бимонад. Дар сурате ки ташхиси муҳоҷир гирифториашро ба ВИЧ СПИД нишон бидиҳад, ӯро ихроҷ мекунанд. Гулбаҳор Ғафорова, ҳаҷвнигори тоҷик, дирӯз дар як суҳбати видеоӣ гуфт, соҳибкор Раҳим Бобоҷонов, маъруф бо номи Раҳими Ғармӣ, барояш хона тӯҳфа кардааст. Гулбаҳор Ғафорова баъди 23 соли саргардонӣ ва баъди кӯмакхоҳӣ аз афроди хайрхоҳ соҳиби манзили шахсӣ шуд. Ӯ то ин дам борҳо аз мақомот хоҳиш карда буд, ки бо назардошти таҷрибаи зиёди кориаш дар бахши фарҳанг барояш ҷои зист фароҳам кунанд, вале натиҷа надод ва ӯ ночор бо ашк дар чашм 2 ҳафта пеш аз сокинон ёрӣ хост. Ҳафтаи гузашта Раҳим Бобоҷонов мушкили 30-солаи иҷоранишиниву дарбадарии ширинкори дигари тоҷик Бахтиёр Раҳимов, ки бо тахаллуси Ғарибшоҳ шинохтааст, низ ҳал кард ва барояш бар ивази $60,000 хона харид. Аз азоби бехонагӣ Бахтиёр Раҳимов ҳам баъди муроҷиати риққатовари видеояш халос гашт. Моҳҳои ахир кӯмакҳои афроди ниёзманд аз саховатмандон тариқи саҳифаҳои ютуби хеле зиёд шудааст. Тибқи мушоҳидаҳо, аксаран муҳоҷирони корӣ кӯшиш мекунанд ба ин афроди эҳтиёҷманд дасти ёрӣ дароз кунанд. Дар соли хониши 2022-2023 дар шаҳри Душанбе 11 мактаби нави замонавӣ ба истифода дода мешаванд. Ба қавли раёсати маорифи пойтахт, дар ин муассисаҳои таълимӣ беш аз 9000 ҷойи нишаст дар як баст фароҳам хоҳанд шуд. Ҳамчунин таъкид шудааст, ки бо дастури Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, бунёди макотиби нав бо ҷалби соҳибкорон чораандешӣ мешавад. Радиои Озодӣ борҳо дар бораи набудани мактаб дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон гузориш додааст. Камбуди мактаб на танҳо дар гӯшаҳои дурдаст, балки дар навоҳии атрофи Душанбе низ ҷой дорад. Ҳамоҳангии нокифоя миёни мақомот, камбуди сармоягузорӣ, фасод ва вуҷуд надоштани барномаҳои мушаххасро коршиносон аз омилҳое медонанд, ки бо гузашти наздик ба 3 даҳа аз соҳибистиқлолии Тоҷикистон намегузоранд мушкилоте чун дастрасии наврасон ба мактаб ҳал шавад. Ҳамлаи Русия ба Украина мавқеи рубли русиро дар Тоҷикистон мустаҳкамтар кардааст. Агар дар оғози ҳамлаи Русия 1000 рубл ба 150 сомонӣ мубодила мешуд, ҳоло он ба 178 сомонӣ расидааст. Бархилофи интизориҳо, қурби доллар дар оғоз ҷаҳиши рекордӣ дошт ва ба тадриҷ аз қурби қаблӣ ҳам хеле поин рафт. Тағйироти асъор зиндагии мардум ва иқтисоди кишварро чӣ таъсир гузошт? Суолест, ки ҳамкорони мо талош доранд ба он посух ёфта дар барномаи ахбор пешниҳоди шумо азизон кунанд. Бинандагони гиромӣ, ҳоло фурсати эълони қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон аст. Имрӯз 23 июн Бонки Миллӣ қурби 1000 рублро 177 сомониву 50 дирам таъин кардааст. 1 доллар имрӯз 10 сомониву 58 дирам ва 1 евро 11 сомониву 17 дирам мебошад. Дӯстони хубам, расидем ба поёни нашри навбатии сархати рӯйдодҳо. Бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. Ман бо шумо хайрхуш намекунам, зеро дар пеш барномаи ахбори Озодӣ дорем. То дидор баъд аз 3 соат.